ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, ба таваҷҷӯҳи шумо барномаи иттилоотии пайғом. Инак имрӯз дар барномаи мо тамошо кунед. бо супориши раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода миёни аҳолӣ корҳои тарғиботиву ташвиқотӣ вобаста ба ваксинатсия боз ҳам ҷоноб карда шуд. моякӯвӣ бо вояи сеюми ваксина алайҳи коронавирус дар Тоҷикистон оғоз шуд ва ҳамакнун кормандони вазорати беҳдошту аксари табибон ваксина гирифтанд. Чунин хабар дод чанде пеш хадамоти матбуотии вазорати тандурустии Тоҷикистон дар саҳифаи фейсбукии худ бо интишори як видео гуфта шудааст дар сомонаи расмии Спутник Тоҷикистон. вобаста ба ин аз ҷониби кормандони маркази ташаккули тарзи ҳаёти солим дар якҷоягӣ бо дигар ташкилотҳои шаҳру деҳоти Панҷакент миёни аҳолӣ варақаҳои иттилоотӣ тақсим намуда корҳои фаҳмондадиҳиро дар ҷомеа ҷоннок намуда истоданд. ман Муродзода Рамз, корманди маркази ташаккули тарзи ҳаёти солим. мо корҳои фаҳмондадиҳӣ байни аҳолӣ, байни халқ мегузонем бо ҳамроҳии СЕС, Троп Центр, бо духтурҳое ки дар духтурҳои оилавӣ мо ташвиқу тарғиботро дар байни аҳолӣ ҳар рӯз бештару бештар зиёд карда истодагем. масъалаи ваксинатсия, масъалаи тозагӣ дар баъзе ҷоҳое ки халқ бисёранд, дар он ҷо бисёртар фаҳмондадиҳӣ мекунем ки масъалаи ваксинатсия бетараф набошанд. чхеле ки ҳамагон медонанд ки масъалаи COVID-19 чхеле ки ҳама ҷаҳон ба фаро гирифта буд, аз ин ҷумла Тоҷикистони мо ҳам буд. мо ки масъалаи ковида бетараф набудем. дастгирии худи халқ, дастгирии кормандони тиб, умуман дастгирии тамоми корхонаю бозорҳое ки бо мо дастгирӣ карданд ва дар ҷоҳои ҷамъиятӣ ниқобҳои тиббӣ муҳофизатӣ истифода бурданд. дар ҳоли ҳозир бисёре аз одамҳо масъалаи ваксинаро бетараф нестанд. ҳоло ҳам дар маркази шаҳр омада баъзеое ки нагирифта буданд омада гирифта истоданд. сеюми ваксинатсия дар шаҳри Панҷакент аллакай роҳандозӣ шуд ё не? роҳандозӣ шуда истодааст. ҳозир шуда истодааст. баъзе аз кормандҳои тиб ҳамин чизро сеюмашро ҳам гирифтанд, мо ҳам гирифтем. вобаста ба тарзи сеюм омаданаша ҳоли халқ ба пуррагӣ намедонанд. ҳамин чизро мо нисбати халқ фаҳмондадиҳӣ кардем бо корҳои тарғибу ташвиқот ки масалан ваксинаи сеюмашро ҳам буромад, роҳи пешгирӣ аз беморӣ мебошад. барои чӣ дигар давлатҳое ки бемории омикрон дар он давлатҳо паҳн гардидааст ҳамин сеюм моеъи ваксинаро нагирифта, Тоҷикистон аллакай вазорати тандурустӣ эълон кард ки кормандони тиб гирифтаанд. сабаб чист ки дар Тоҷикистон ҳамин чиз? сабабаш он аст ки мақсад дар Тоҷикистон чхеле ки худи шумо ва ҳама аҳолӣ медонанд ки он қадар нисбати ковид аз худамон дучорӣ кам шудаги масъалае ки ваксинаро якум дуюмашро гирифтем ки аҳолимон ҳам худашон медонанд бисёриҳо касал нашуданд. нисбат ба дигар давлатҳо дар Тоҷикистон фафт кам буд, нисбат касалӣ ҳам кам шуд, тез бартараф шуд. ба ҳамин сабаб ваксинатсияи сеюмаш дар Тоҷикистон ба ҳамин ба зудӣ роҳандозӣ шуд ки нисбати дигар давлатҳо Тоҷикистони худмон барои пешгирӣ. дар воқеъ ваксина дар айни замон ягона роҳи наҷот аз бемории коронавируси COVID-19 гуфта шуда тарғибу ташвиқи аҳолӣ оид ба ваксинатсия дар ҷамоату деҳотҳо низ хуб ба роҳ монда шудааст. ман Рустамов Ториқул Ҷалилович, директори маркази МСД Фароб. хуб дар бораи бемориҳои COVID-19 ман бисёр вай дорам, таҷриба дорам. беморонро 90% ваксинасияи якумаш гирифтам. беморимон шаҳрвандои мо 70% ваксинасияи дуюма гирифтам. ҳозир хай камтар мон инро иҷро мекунем. ваксинасияи сеюмро коркунҳои тиб дар оянда мегиранд. мактаб бачаҳо аз 12 сола то 18 сола дар оянда мегиранд. ҳама ба пешгирии бемории ҳамин COVID-19 саю кӯшиш карда истодем. шумо корҳои фаҳмондадиҳӣ албатта корҳои фаҳмондадиҳӣ байни мардум бисёр дар ҷамоатҳо, дар ҷойҳои ҷамъиятӣ бисёр фаҳмондадиҳӣ карда истодем. мардуми мо бисёр гапгир ҳастанд барои он ки ин беморӣ ба ҳама мубориза мебарад. ин ваксинасияро бисёр ришон гирифтам.
گفتم که جماعت فراب یکی از جماعت دوردست جماعت دوردستان فراب اولین مرتبه چه قبول اولین خوب قبول کردم برای اون که این بیماری بسیار بیماری وزبین می باشد. برای پیشگیری این بسیار کوشش ها کردیم، فهماندهی کردیم، اویدی پیشگیریش، اویدی بی ضرر گردانی این چیزها بسیار فهماندهی کردیم، اویدی نقاب بندی مردم همه رعایت کردن. این گرفتار شوی اهالی چه بود در جماعت فراب؟ مسئله چی با گرفتار شوی در ما 4 نفر گرفتار شده که دیگر نیست. بسیار ها. اصلا حالت جاندهی نشده است. واکسینه زنی تکراری طبیبان در حالی صورت میگیرد که در جهان شتم‌های نوی کرونا ویروس پهن میشوند و آخرین نوعی آن الکی به ازبکستان راه یافته است. گرفتن واکسینه باشد چه طوری در بالا ذکر نمودیم یگانه راهی امین ماندن از گرفتار شوی به بیماری‌های سیرویتی می باشد. با گرفتن واکسینه شما می توانید حیات خود و اطرافیان را از مرگ نجات دهید. زیرا بیهوده نگفتند پیشگیری از بیماری بهتر از طبابت آن است. گزارش مرتبه رحمان و نیک محمد میرجانوف. جوانان نیروی بزرگی ذهنی و جسمانی هر یک ملت و دولت بوده آینده هر کشور محض در دست آنها قرار خواهد داشت. بنابراین به تربیت انسان دقت مخصوص باید داد. ادامه این موضوع در گزارش خبرنگاران ما. дар кадом давру замон дар кадом шароити ҷамъиятие ки набошад бетарбия инсон ҳамчун инсон вуҷуд дошта наметавонад, чунки тарбия пояи давлату давлатдорӣ инсону инсонгарӣ мебошад. маърифати инсонӣ ақлу закувати инсон мақоми ӯ дар ҷомеа низ ба тарбия вобаста аст. тарбия ин мерос аст барои инсон, вале тарбия дар ҳар як давру замон рӯҳи ҳамон замон ва одамонро инъикос менамояд, чунки ба ҳаёти моддӣ сиёсӣ ва маънавии ҳамон сохти ҷамъиятӣ алоқаи ногузастанӣ дорад. дар шароити имрӯзаи давлати ҳуқуқбунёди демократӣ ва дунявии тоҷикистон тарбия бояд дар асоси анъанаҳои миллӣ, афкори педагогии ниёгон, ҳисси дӯстиву рафоқат, бародарию баробарӣ, ҳамфикрию якдигарфаҳмӣ, яъне бахшидани хатои якдигар, масъулиятшиносиву вазифашиносоӣ, хушахлоқиву меҳнатдӯстӣ, поквиҷдонию бошарафӣ, ҳақиқатпарастиву мардонагӣ, ватандӯстиву инсонпарварӣ, қадршиносии миллию байналмилалӣ асос ёбад. бунёди мустаҳками маънавиёт ва ахлоқи неки инсонӣ, ташаккули эътиқод, хоксорию ҳақгӯӣ, некбинию накӯкорӣ, ростиву поквиҷдонӣ, раҳму шафқат, саховатмандӣ, шарму ҳаё, истилоҳаю андешамандӣ, дӯстии самимиву беғаразона, махсусан муқаддас донистани хоку оби ватан, шаъну шарафи мардуми он, падару модар, калонсолони оилаву ҷомеа эҳтироми ҳамсолону хурдсолонро гузорад. تعلیم و تربیت وابسته این همه طرف هم به معلم وابسته هم به پدر و مادر. خانه جمهوری تاجیکستان درباره مسائل پدر و مادر برآمد و بسیار پدر و مادران هستند که نسبت تربیت فرزند خود به مسائل دست میکنند. و من گفتنی هستم که باید که پدر و مادر فرزند به تربیت فرزند خود باید که مشغول باشد. من در مؤسسه‌ای که من مثلا در اونجا کار میکنیم، مکتب مؤسسه تحصیلات ایمانی رقم 41، خب آموزگاران کار میکنن. تعلیم تربیت درست برای مانده شده است. خوانندگان با المپیادهای ولایتی جمهوری اشتراک کردند و یکی از شاگردان خودی من گفتم که در آزمون فروغ صوفی دانایی کتاب است اشتراک نموده سزاوار جای نقض گردید. сабаби ба бадаахлоқӣ даст задани ҷавонон дар чист? шумо решаи асосии анаҳинро дар чӣ мебинед? سبب اساسی بداخلاقی دست از این جهان آن است که یکم آن که خب آنها به تعلیم تربیت برای فراغت نشده اند. دویمش به کارهای خب به کتابخوانی مشغول نمیشوند، به کارهای بیهوده مشغول میشوند و پدر و مادرشان به آنها نظارت جدی نمیبرند. به فکر من اینجا نقطه حل اون در کجا است؟ یعنی فکر شما که چطور ما همه مشکلات ها رو برطرف کرده میتوانیم؟ این مشکلی ها برطرف کردن یکم باید که خودی همون پدر و مادر نسبت فرزند خودش گواهی که وای باشد. نسبت فرزند خودش خب جوابگر باشد، فرزند خودش رو احترام کند، داند که فرزند امروز به کجا میره، چیکار میکند. دومش باید خودی فرزند هم آینده خود را فکر کرده برای نسل خواندن به این کار مشغول شده، خب دانش آموزد. برای اون که شخصی که به دانش به هنر است و در زندگی در عاقبت خار می شود.
جوانان اینها آینده همین جمعیت میشن. برای همین باید که هر یک جوان بخواد خلاصه برآورده علم آموزد، صاحب کسب هنر گردد. чӣ тавре аз ин гуфтаҳо мушоҳида менамоем, вазифаҳои муассисаҳои тарбиявӣ ва падару модар бо ҳам ҳамоҳанганд, чунки ҷамъият дар боби тарбияи бачагон, наврасон ва ҷавонон вазифаи ягона тарбия намудан ба камол расонидани аъзоёни фоиданок бо фарҳангу меҳнатдӯст, хушахлоқу инсондӯстро мегузорад. даври дуюми озмуни телевизионии ҳусни хати беҳтарин ки бо иқдоми ширкати садо ва симо дар шаҳри панҷакент дар ҳамкорӣ бо ширкати рахш такси 3333 эълон гардида буд, дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 3 доир гардид. даври шаҳрии озмуни телевизионии ҳусни хати беҳтарин ки бо иқдоми телевизиони симо бо сарпарастии ширкати рахш такси дар шаҳри панҷакент эълон гардида буд, дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 3 бо иштироки ғолибони даври мактабии озмун баргузор гардид. нахуст масъулони озмун бо иштирокчиён суҳбат намуда шартҳои озмунро ба хонандагон фаҳмониданд. дар ахир шумо шахсе ҳастон ки меҳнат мекунед, кор мекунед дар бораи хусни хатон. از بوله حسنی خط شما مشق میکنید نه اینکه یک حسنی خط خواندن این دانش شما روز تا روز مشق میکنید مقصد علمی آزمون شما جوانان نوسان باز یک همین راهی بلند انسانی که گفتم که اینک من در همون آزمون حسنی خط بهترین اشتراک کرده صاحب جای شدم. شما موفقیت برای کار. сипас омӯзгори фанни забон ва адабиёти тоҷик матни диктантро ба иштирокчиён пешниҳод намуд ва хонандагон бо дарки баланди масъулият бо ҳушёриву зиракӣ матни диктантро навиштанд. ҳар кишвари дунё дорои шаҳрҳои хурду калон буданд. ҳоло озмуни ҳусни хати беҳтарин ҷамъбаст нагардидааст. акнун гурӯҳи эҷодӣ ба мактабҳои ҷамоатҳои деҳот рафта аз он ҷо ҳусни хати беҳтаринро муайян месозад. мақсад аз ташкил намудани озмуни телевизионии ҳусни хати беҳтарин сайқал додани савияи дониши хонандагон ва муайян намудани сатҳу сифати маърифати хонандагон мебошад. зеро ҳусни хати инсон илми омӯхтаи ӯро нишон медиҳад. гузориши Сабрина Акрам ва Вайс Мирҷон Холов. бинандагони гиромӣ, ин буд барномаи иттилоотии пайғом. то барномаи навбатии танзияту сарбаланд бошед. хайр.